ҳамдиёрони азиз салом алайкум. имрӯз 15 июни соли 2025 қарор дорем дар деҳаи бағалаки шаҳри Ҳисор дар хонаи акай Абдулло. Акай Абдулло, салом алайкум. мо омадем навор гирем ангурҳои шуморо. яке аз беҳтарин ангурҳое ки соли гузашта ман хӯрдам ва маззаи ин чунон дар даҳани ман писанд омад ки ман ҳатман аз шумо як ниҳолашро бурдам. баъд аз ангури пахтақан ин ангур бамаззатарин аст. ин ангурро номаш чи аст, аз куҷо гирифтед шумо? шумо гуфтед аз хони ман гирифтед? ман надорам, намедонам. ин ангуре ки ман худам аз соли гузашта аз шумо талбида якта бурдам. ҳамдиёрони азиз, ина номашро намедонам, не ки чунон ҳоли кишмиш аст. bedona аст, дуруст? ман даъбалисабдам шумо қатъи ҳамон профессори штати муттаҳидаи Америка омадагӣ буде. бале. ҳамин яке аз беҳтарин ангурое ки мисол маърифӣ карде, ҳамин ангур буд. акаҷон, дар ҳақиқат ман ин ангурро хӯрдам, чашидам. соли гузашта камтарак бастагӣ буд. бисёр надоштан ино. имсол бисёр доранд. ин ангурро бинед ки ангури серҳосил ҳар як бо ин бовар кунед, ҳамватанони азиз, бовар кунед, ин ангурро чашед. ин ангурро чашед, агар фақат мехоҳед аз ҳамин ангур хӯред. баъди пахтақан ино бинед. инам ҳамин аст. ин кас акаи шӯҳрати мо полковники Мустафӣ, яке аз кормандони беҳтарини соҳаи вазорати корҳои дохила буданд, меҳмони мо шудагӣ. ина ҳамон ангур аст. ина бинед. бинед. ин қадар бисёр мебастаст, ай? ман гуфта истодам кишмиш ҳаст ки ҳамин умуман хӯрдагии одам роҳат мекунад. ино 2-3 сола ҳастанд, ака? ана акай Абдулло аз ин ниҳол доред, инам қатор ниҳолои фурӯшӣ аста? дуруст? ҳаст. ман телефонатонро мебудам, одамо қатъи нарху наво худатон кунед фурӯшед. малаш? хуб, ҳамдиёрони азиз, ман аз ин гиред, агар ман ба шумо кафолат медиҳам ки шумо пушаймон намешавед. ман ниҳолашро надорам. дигар ниҳоло дошта бошам, аз ин надорам. дар паноҳи худо бошед.